нарх навои патент мутобиқи коэффициент. мақсади асосии суханҳои мо дар ин мебошад ки ин аллакай маънои ура дорад ки шуморо запрет мондагиян ё ведваренитон кардагиян ё депортатсиятон кардагиян. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азизу гироми қадр, фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурс рафтесай. ин ҳамин нафарҳое ки айни ҳол мара тамошо кардесен, як дақиқа пауза кунен, видеора тамошо кунен, инамира билетона бихарен, баъд далши ба ҳазур тамошо мекунен. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунен. бародарони азиз, чихеле ки медонен дар канали ма конкурс рафтесай, шоҳҷоиза дар конкурс Lexus RX 350 ва якта Corolla D. нархи билеташ 200 рублай бародари азиз. ин ҳамин номере ки дар рӯи экран дидесӣ, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброяд ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳам ҳастай. билет мехарӣ, чекта рӯй мекунӣ. ба ҳамин хотир ма чӣ гуфтаниям? 63 нафари шуморо мо соҳиби приз мекунем. ӯ қабилияти бисёр мондагӣ нестай. ба ҳамин хотир агар ҳамин видео 4-5 ҳазор просмотр бигира ё 6-7 ҳазор просмотр бигира, нимита билет бихарӣ, уже буд мешаванд. ҳаракат ки бародари азиз, ҳаматонда муваффақият. خب موضوع اساسی امروزه ما اویدی نرخ و نوای پتنت در سال 2024 در فدراسیای روسیه. بسیاری نفرهایی که ویدیوهای ما را تماشا میکنند سوالها پیشنهاد کردند که آیا راست است که مخصوص در شهر مسکو در سال 2024 نرخ پتنت 7500 روبل میشود. همین گونه سوالها زیاد شد و ما خواستیم که در همین موضوع یک ویدیو کنیم. بسیاری حقوق شناسای فدراسیای روسیه را تماشا کردیم و ویدیوهاشون аллакай дар мавзӯи нарх навои патент видеоҳо кардагӣ ҳастанд, лекин мо ба шумо як чиз мегем ки айни ҳол ҳеҷ кас гуфта наметавонад ки нарх навои патент 7500 рубл дар шаҳри Москва мешавад. И приблизительно гуфтагианд. ҳар як ҳуқуқшиносе ки дар мавзӯи патент видео кардагиай метавонед хитонам даромада дар YouTube тамошо кунед. ҳуқуқшиносои руса приблизительно нарх навора гуфтагианд, аз чӣ ҳисоб кардагианд? нарх навои патент мутобиқи коэффициент ҳисоб карда баъд муқаррар мешавад. лекин ин аниқ нестай. баъди соли нав аниқ мешавад, баъде ки қонун ба имзо мерасад ва ӯ вақт аниқ мешавад ки оё аз 7500 рубл поёнтар мешавад ё оё аз 7000 рубл зиёдтар мешавад ё ки аз 7500 рубл боз бигем гаронтар мешавад. мақсади асосии суханҳои мо дар ин мебошад ки ҳозир ҳичи аниқ нестай ва шумо ба умеди ин гапам нашавед ки дар соли оянда 7500 рубл дар шаҳри Москва патент мешавад. гуфтестам ки мумкин айда арзонтар шавад ё мумкин айда қиматтар шавад. ин чизаш аниқ нестай ҳозирашда. ба ҳамин хотир вақте ки қонун ба имзо мерасад ва қабул мешавад, баъдан информатсияи аниқа ҳама метавонад ки пешниҳод кунад, махсус канали мо пешниҳод мекунад. худо хоста боша. агар бародарони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. дар ҳаминҷа як чиза ба ҳамаи шумо тавсия метиҳам. нафарҳое ки дар Москва ё Московский област қарор дорен, агар ки бекор бошен ва бихоҳем ки кору фаъолият кунен дар ягон ҷо, ма ба шумо як каса тавсия метиҳам, даставка кор мемонад. шумо дар ин ҳамин рақамҳо ватсапашда бинависонед, одами боваринок ҳақиқатиш суҳбат кунен, бо музди маоши хуб шуморо ба ҷои кор таъмин мекунанд. ва худтон медонед ки барои кори даставка ба шумо сумка дар кор мешавад ва велик дар кор мешавад. ҳамин ширкат худчон ба ҳамаи чиз шуморо таъмин мекунанд. ҳатман бинависед. як кас нависондаи чива ман надорум, озод омадам, ҳичи нагуфтанд, напарсиданд, ман ба қарибӣ омадам. оиди загранпаспорти российский нависондаи ин гапа. бародарои азиз, мо дирӯз видео кардем ва гуфтем ки ҳозир ҳамин рейдҳо ташкил шудагиянд ва ҳозир аз нафарҳое ки двойное гражданство доранд загранпаспорти российский пурсиданд дар аэропорт. як кас нависондаи ман моҳи январ 27 медорам, хизмат даъват мекунанд. аллакай аз призови баҳорӣ шумо аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешавед. абдураҳмон нависондай: ака загран гирифтанда барои хизматбарӣ ягон гап намешавад, двойное гражданинем. барои хизматбарӣ як гапай, агар дар ҳолате ки ба номи шумо дар ҳамун Россия повишка биёяд, дар ҳамун ҳолат шумо саркашӣ карда наметавонед ва ба хизмат сафарбар карда мешавед. дар ҳолате ки повишка омадагӣ набошад дар Россия ба номи шумо, ягон мушкилӣ намешавад. аснод нависондаед: ассалому алайкум, сози хуби ака, саломатит хубай? ҳамин агар гражданство ду тарафа бошӣ, Россия метавонад депорт кунад ба Тоҷикистон равон кунад.
баъзе ҳолатҳое ҳастае ки паспорти российскиро аннулировать кардан имконпазир ҳастае. дар ҳолате ки паспорти шуморо аннулировать кардан бале мешавад. хеле Сабуров нависонда: акам аз суд шидам, штраф споридам, 3 моҳ шид дар Тоҷикистон, равам боз гашта равам документ кардан мешавад. бо тариқи суд агар дар назар дошта боша шуморо видваренӣ карда бошанд, дар инҷа бояд шумо бифаҳмед ки мақсад шуморо чӣ қадарина видваренӣ кардагиян, яъне чандқайна запрет мондагиян. як кас нависонда: ассалому алайкум, ака чӣ хел бо шумо суҳбат кунем, чӣ ба ҷавоб наметӣ комментарияи мара вид дорум, чанқа бояд бестум дар Тоҷикистон. дар ҳолате ки муҳлат додагиян шуморо барои ҳамун ҳуҷҷатотон тайёр шидана, то ҳамун ҳуҷҷатҳоро тайёр шидан аз ҳамун шаҳре ки шумо ҳуҷҷат споридагиян дар ҳамун ҷо бимонед, хубтар мешавад. як кас нависонда: ака агар касали ҷигар гепатит бошӣ мебаранд хизмат? Не, намебаранд, аз даъват ба хизмат озод ҳастем, дар ҳолате ки шумо ҳуҷҷати тасдиқкунанда дошта бошед, лекин яъне ки аз духтур бояд ҳуҷҷат дошта бошед. як кас нависонда: ассалому алайкум акаҷон, ҳамин даъвати ҳарбии Тоҷикистон чанд фоиз пур шидае? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ мумкин 80 ё 90% шида бошад, лекин аниқша гуфта наметонем ҳозир, чунки дар ин бора вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон информатсияи аниқа пешниҳод мекунад, баъдан маълум мешавад. як кас нависонда: салом ака, моҳи ноябранда амнистия мешавад запретоба? намедонам, дар ин бора аз шумо фаҳмидам ки бояд амнистия мешида. моҳи ноябр худшам тамом шид, ягон хабар нестае дар ин мавзӯъ. як каси дигар нависондаи раҳмати калон: илтимос ҳамун номерои телефон барои запрет фаҳмидан як бори дигар мон илтимос, раҳмат ба падарат. бародари азиз, айни ҳол услуга кор накардесай ва касое ки запрет проверка карданиянд мутаассифона намекунанд проверка, кор накардесай ҳамун сайт. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, созен хубен ака, даъваткунӣ ба хизмат кай буд мешавад? 27 ноябрда ба анҷом мерасад. як каси дигар нависонда: акамара 10 рӯз срок доданд, 5000 штраф кардан, ака мефаҳмонден ҳами депорт боша, ман омадам метонам ё ки не. вақте ки шуморо муҳлат метиҳанд ки аз Россия берун муброен, ин аллакай маънои ура дорад ки шуморо запрет мондагиян, ё видваренитон кардагиян, ё депортатсиятон кардагиян. ва шумо вақте ки берун биромаден, дига обратно вориди Россия шиданда ҳаққу ҳуқуқ надоред. тамошобинони азизу гироми қадр, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.